Салом алейкум. Ва алейкум салом ака. Ки ту? Ман Резон ай группаи Tajik Nation. Ва, бо группата номша наумонди чи? Хела мо гуфтем ки ай сусук немша Tajik Nation шкадем. Босостара ба фикри мози студияи нава ремонт кестим. Чи гап хабар да рэп да Резон Tajik Nation баъди ҳамун батлери сол яке гум шиди хати хабартам гум шид. Не, як трек мебурем духа сериозно не барои ки айс ремонти студия айс ҷои корои бародар айс вақт камай неки хайбу мешава бо ягон трек мекунем ана планои основной камтара нестем шад Студияра обновӣ дорӣ? студияра ремонти базар Хубай. Хай мора табрик ба площадкаи нави батлмон. шумо мурад будӣ рафтан ки баракат биёбисам. Раҳмат. То чӣ клик ҳак мекард. Мақсади конкретни дорӣ ё ки просто табрикнимон омадӣ ё ки батлброӣ завқ дорӣ чи? хела монам хат хабар фаҳмидем ки ам хеле ҷои нав шидаи мақсад испытать короче мисолам хеле чикаиста хай мо омадем ки акун ки хат табрик кунем ака раҳмат надо од битем биё бедуи амиҷа мақсад шавада орзуи мо да иҷа амалӣ бигарда орзуи хитам биратам орзуи тара хай ака ҳама медим ана бо хай гуфтем занур аст ки омадем биё хай батман кунем батл конкретно ягон кас ки ти мехоҳӣ батл кардан ё ки общий визит метиҳу касе қабул кунаву баъд касеро лоиқ донӣ ба худат ҳамуро монӣ не аки хеле не биратам я бародари химонаврон дар план буд ки батлш фарёд мекунам намедонам қа фикр кардам гуфтам бо хафа нашавад ё ки мақсад мада ягон чи бадӣ дора ягон нафрат дора мада ки батл мара фарёд мекунам хайна вақтш омад мегем мақсад бехафагиам аммо одамо қабул кунам чӣ кунам хафа нашаванда самидами батл эмибира мехонда вах MEB ози ти инами визифа MEB да додӣ ку инами видео меброя якум первый очередь ҳама мегӯянд ки матро ами маҷбур кардагим ки MEB да визифе ё ки мегӯяни ами ма ами фикра дар сари ту ҷо кардагиём не ва аллоҳ қасам не ман худам намехеле нами чӣ хеле ки десте куб сӯиш десте ман просто намехоҳам дар визит бикунам мақсад мегӣ ягон бадӣ надорум ман ягон баъди надорум ана ма как рэпер баъд мисол уже чанд қадар ами батлеро гаштагӣ ё через вай хайп мехоҳад хайп ё ир чиза натури қабул мекунем хайпе ки мисол ози MEB дора айтида зудтара значит диюм дараҷашон через MEB хайп можно и так сказать хай вызови Резон да MEB хорошо мо MEB да контактода меброем агар MEB бага иштирок мекунем ё намекунем ишам мефаҳмем вай агар чи пеши мо ам набиёя шояд баъдаи видео через канали 221 ё ки ютуби худаш да видеоша мемона я пешниҳоди дигар дар MEB мо карда будем я чанд қал пеш вай гуфта буд ки ма қати рептиҷӣ ҳамкорӣ дорум мақсад ма дигар ҷо намерам хай мебинем не ки хеле гап неста агар қати рептиҷӣ ҳамкор кунӣ и батла ана мо мехоҳем ки батл ҳам хеле шавад то қадар як ширкат нашавад батл ҳар намуд мисол расширение хай калонтар шавад ами репи тоҷик камтар калонтар шавад ту мисол меки
من مثال نبگم که батли фалон ҷо намефора батли дигар ҷо мерам иштирок мекунам хеле инам ҳам баъд ягон зарарӣ надорад одам дилам мехоҳиша хайр бо мегум ки MEB мода ҳамхалӣ ҷавоб дода буд мақсад кати рептиҷӣ ҳамкорӣ дораву намехоҳад кати мо ҳамкорӣ кардан ва сабаби дигараш тарафи дигараш мақсад бюҷети мо барои гузарондани батл шояд вай ами финансови старанаш мумкин вай заинтересоват накна. Ба ҳар ҳол раҳмат барои омадагӣ. Хай видеота мепартоем, ждат мекунем. Хай ғайра MEB ягон каси дигарам агар визифта қабул куна бинем статусотон туғрӣ гира рейтингҳои статусаи чаям хали ду тараф ки розӣ шава кӯшиш мекунем ки ризона бо гашта ба майдони батл баргардонем да. гап нест иншоалло бародаро главный зиндаву саломат бошам баъд ядуза театре ки нава партофтем хонаи камбағал дар рейтиҷи бадрои ба фикр мекунам афотам мешавад раҳмат не ки ба фикр видеора вақте ки мо мепартем репафтаи ту бучидай так что зинда бошӣ дар репафтани ҳамин бигиран чи